ҳаҷи умра кардани яке аз ситораҳои машҳури дунё Майкл Тайсон ва ҳамчунин Шоҳруххон дар Арабистони Саудӣ, яъне дар Каъбаи муаззам. Дӯстони азиз, наворо то охир тамошо кунед. Иншоалло бар шумо маълумоти пурра хоҳем дод. Бародарое ки дар Федератсияи Русия ҳастед, мушкилӣ аз ҳуҷҷатҳо доред ва наметавонед чӣ гуна ба сарҳади Қазоқистон гузаред, ин ҳама мушкилии шумо ҳал шуд. Акаи Раҳим ва акаи Собир дар хизмати ҳамо бародарое ҳастанд ки мушкилӣ аз ҳуҷҷатҳояшон дорад. Марҳамат бар рӯи рақамҳои дар экран занг занед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони аҳли ислом, худованд дидор ва зиёрати Каъбаро бар ҳамаи мо насиб мегардонад иншоаллоҳ. Бар ҳамаи мо ва шумо маълум аст ки соли 2020 бо воситаи COVID-19 яъне коронавирус ва ҳамчунин карантин эълон карданд. дар ҳамин хонае ки шумо мебинед, яъне хонаи худованд Каъбаро шумо мебинед, то ҳамон лаҳза гирди ин хона холӣ набуд. ин расме ки айни ҳол шумо мебинед, ин расм ҳамон вақти карантин аст. бинед ки ҳеҷ шахсияте дар гирди хонаи Каъба, дар гирди хонаи Каъбаи муаззами Парвардигор ҳеҷ касе ёфт намешавад. албатта худованд ҳамон сол як вирусро бар тамоми дунё паҳн намуд. бесилоҳ буд, бар ҳама ҳуҷум мекард, баъзеҳоро бурд, баъзеҳоро мусалмон кард. албатта ин ҳам аз ҷониби Худо ва сӯи мо мебошад. тақрибан 2 ҳафта пеш ҳамин ситораҳои машҳурро дар ҳамон Каъба мебинанд. албатта инҳоро бисёр шахсиятҳо мешиносанд ва ҳамчунин мову шумо низ. ва ин расмое ки шумо мебинед, инҳо дар ҳамон лаҳза ба расм гирифта дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр гардид. зиндагии инҳо, динашон чист намедонем. то он ҷое ки маълумот дорам, Майкл Тайсон мусалмон аст, исломро қабул кардааст, аммо дар бораи Шоҳруххон то имрӯз маълумот нест. касе донад, марҳамат дар поён нависад, оё Шоҳруххон мусалмон ҳаст ё ин ки не. аммо ба ҳамин ҳаҷи умра омадани инҳо ҳам далолат ба ягонагии Парвардигор ва ҳамчунин имон доштани инҳо мебошад. иншоалло чунин фикр мекунем. хуш ба ҳоли он шахсиятҳое ки зиёрати хонаи Каъба карданд, зиёрати Каъбаи муаззам карданд.